ассалому алейкум ҳамдиёрони азиз, аъзоини гурӯҳи ангуру ва боғ. имрӯз 28 июли соли 2023 қарор дорам дар хонаи худам маҳаллаи Испечаки шаҳри Душанбе ва ман ба шумо нишон медиҳам ҳозир ангури навъи президентӣ ё ин ки маникюр фингер чӣ хел аст дар тораш. Чиндагӣ нест, ин ҳолиам хом аст. Мебинед, кабуташ аст. ҳоли ин кабут мегузарад ва дар 20 рӯз пас ин бениҳоят баъд ба маза мешавад. ангури маникюр фингер, яъне ки сорти президентиро бинед. чӣ хел ангури базеб аст. бинед, аз ман наздик биёрам. ҳамдиёрони азиз, ин ангурро бинед. ин хел ангур, ин хел хушрӯи ангур камай. бинед, ҳоли офтоб нестен, навор соз намебиёяд. ина бинед. хеле хушрӯй калон. ин мепаза, худо хоҳад, баъд аз 15-20 рӯз ба пурра мепаза ва қандашро гирифта бисёр ба маза мешавад. баъд ин чӣ хубӣ дорад ин ангур? Ин ангур хубӣ дорад ки ниҳобинаш осон аст, хомтукаш осон аст. ин ҳамеша хушрӯ мекунад. ин 2-3 маротиба дорӯза басай. ин касал оқадар намеша агар запускат накуне. агар касала бисёр сар натие, дубур дорӯзане, инда кифоя. инам хел хушрӯи базеби калони хушрӯй метия. ина август охиришда бисёр ба маза мешава, қандша бисёр мегира, баъд истеъмол карданаш мувофиқи мақсад мешавад. да чӣ хел гӯям, делпазак гӯяма мешава. мана вай тарафа бире чӣ хел хушрӯҳои калон, хушрӯҳояш бениҳоят калон мешавад. 2 кило, 3 кило, 4 кило, то 5 кило мешава ҳамин хушрӯҳои ҳамин маникюр фингер. хушрӯи калон. имсол ки хунукзадагӣ буд, камбастагӣ буд, ҳамдиёрони азиз, лекин ҳар сол ин ҳамхел хушрӯ мешавад. ниҳол анам хел ангури бениҳоят зебо ва хушрӯ мешавад. аз ин ниҳолашро дорам. кадоми дар кор аст, муроҷиат мекунад. моҳи декабр аз ман ниҳоли ҳаминро харидорӣ мекунад. бинед, маникюр фингер президентӣ. дар паноҳи худо бошед, бо гурӯҳи ангуру ва боғ бошед.